ромид макони биҳиштӣ бо табиати афсонкор. Дараи ромид яке аз гӯшаҳои зеботарини Тоҷикистон буда, дар шаҳри Ваҳдат, ки аз пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе чандон дур нест, ҷойгир шудааст. Ин мавзеъ бо табиати нотакрор, ҳавои соф ва имконоти фаровонаш барои сайру сайёҳат, истироҳат ва табобат шӯҳрат дорад. Дарёи ромид ва шохобҳои он бо оби мусаффо ва сардашт маъруф мебошад. Дарахтони сарсабз, гулҳои рангорангаш дараи ромидро ба як гӯшаи биҳиштӣ шабеҳ гардонидааст. Дар ин макони истироҳатӣ шиноварӣ дар обҳои тоза ва моҳидорӣ дар ҳавзҳои моҳипарварӣ кайфияти ба худ хос дорад. Ба касоне ки то ҳол ба ромид нарафтаанд, ҳатман ба сайри ин дараи зебо рафтанро тавсия медиҳем, зеро дидани обшорон ва кӯҳҳои сарбафалак кушода рӯҳияи касро дигаргун намуда ҳисси шодию нишод ато менамояд. Сайёҳон имкон доранд барои дамгирӣ хонаҳои истиқоматиро, ки хизматрасонӣ дар онҳо хеле хуб ба роҳ монда шудааст, интихоб намоянд ё бевосита худашон хайма зада бо дӯстон ва наздикон дар оғӯши ин дараи зебо дам гиранд, истироҳат кунанд ва вақташонро хуб гузаронанд. Аз шаҳри Душанбе то ромид роҳи зиёдеро тай кардан лозим намеояд. Сафар ба ромид тақрибан 1 соат тӯл мекашад. Раҳорас шумо аз тамошои манзараҳои дилгирӣ ва зебои табиат ҳаловат хоҳед бурд. Ёддост мешавем, ки дар қарни гузашта, айниқтараш соли 1959, дар болооби дарёи Копарниҳон, мамнунгоҳи дуюми Тоҷикистон, ромид бо масоҳати 16139 гектар ташкил шуда буд.